Ассалому алейкум, дуруд бар шумо бинандагони гиромӣ. Ин барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин ва имрӯз даъват намудем ба барномаи лазиз ҳунарпешаи шинохта, ҳунарпешае ки фикр мекунам ки тамоми ҳамин бинандаҳои мо, чунки ёд дорам дар вақте ки наврас будам, ҳамин Аъзами Розиқ ки имрӯз даъват намудем ба барномаи хеш, ҳамчун муфаттиш мешинохтам ки дар як филм нақши муфаттишро мебозиде ва то шинос шудан, то ворид шудан ба донишкадаи давлатии фарҳанг ва санъат. Баъд дидам бас шуморо аз наздик, шинос шудам бо шумо. Хуш омадед мегӯем шуморо ба барномаи лазиз. Ташаккур. Хуб, имрӯз акнун чӣ омода мекунем ҳамроҳи шумо? Хуб, ман ҳам пеш аз ҳама ба бинандаҳои телевизиони Сафина саломи худамро мерасонам. Саломат бошед. Бигузор ҳамеша сарбаланду комёбу хонаобод бошанд. Ва Отахон, ҳоло хӯроке ки имрӯз мехоҳам омода кунам, албатта агар иҷозат бошад. Хуб, номаш махфӣ баъдан мегӯем. Номаш ин яке аз хӯрокҳои дӯстдоштаи ман аст ки хуб гоҳ-гоҳ дар хона ҳам омода мекунанд. Ин хӯроки фикр мекунам шумо хӯрокҳои зудтайёрро бисёр нағз мебинед ки ҳамин зуд тайёр шавад, бо лаззат бошад. Бале, ҳам зуд тайёр шавад, ҳам бо лаззат бошад. Хуб, дар хӯроке ки ҳоло омода мекунем, албатта гӯшт лозим аст, картошка ки аллакай омода аст, сабзӣ, сирпиёз, хуб булғории сурх, равған, албатта камакак соус, мурч, кабудиҳо мебинам дар ин тараф. Хуб, ин кабудиҳо албатта баъдан, ҳоло вақте ки мо хӯрокро ба тафдон мегузорем, баъдан аз ин кабудиҳову помидору бодиринг як хӯриш ҳам омода мекунем. Ва инҷо ҳаст кубидаи булғорӣ, гарчица ҳаст. Хулас ки аз инҳо кам истифода мебарем барои бомазза шуданаш. Бале. Хуб, бинандагони гиромӣ, ногуфта намудам ки устод Аъзам Розиқ хӯрокҳои чӣ мегӯянд, оддӣ истеъмол намекунанд. Барои ҳамин хӯрокҳои махсус, бале, ғайри оддӣ. Хуб, ана сар шуд. Биёед устод, гуфтед ки дар тафдон омода мешавад. Бале. Дар тафдон. Яъне ба мо дег лозим нест. Не, дег тахтача лозим фақат. нест. Имрӯз устод ба шумо тахтача медиҳам. Якташ аз шумо, якташ аз ман. Хуб. Ҳоло ман аввал гӯштро хуб ду тақсим мекунем. Дар як зарф бояд бигирем. Бале, як зарф ки гӯштро дар дохилаш гузорем. Бале. Хуб, ту ҳам кам-кам ба ман кӯмак мерасонӣ. Бале. Хуб, мо гӯштро зиёд майда намекунем ва ҳамин хел дар шакли ки тунуктар шаваду. Хуб, ина метавонед ду тақсим кунем. Барои он ки хуб хом намонад. Бале. Хуб, чӣ хеле ки ҳамаи мо шоҳидем, рафта истодааст фестивалузмуни театрҳои касбии Парасту 2023. Бале. Хуб, табби албатта хуб болида, чунки як намоиши бисёр зебо ҳам кушода шуд. Бале. аз рӯи албатта достонҳои шоҳномаи бузург. Бале. ва дида хеле лаззат ҳам бурдем ва он коргардони намоиш Баҳром Қурбонзода ки бо мо ҳамкору дӯсту рафиқ ҳастанд, аз дидани намоишашон бисёр лаззат бурдам. Лаззат, бале. Ана хуб, инро ҳам мегузорем ба инҷо. Ё, бед ина ду тақсим кунем. Бале. Мешавад ҳамин хелам. мебинам бисёр хӯрокпухтана шумо нағз медидаед, чунки ҳамаша бо ҳамон нозукиҳояш. Бале. Хуб, барои он ки дохили гӯшт хом намонад, бале, пазад, камакак зиёди бад не. Бале. Хуб, намак ҳаст. Намак дорем. Намак. Хуб, ҳоло мувофиқи гӯшт намак. Бале. Илова мекунем. Хуб, намак. Агар ҳамон пуштам намакаш бисёртар ҳам бошад, зарар намекунад. Хуб, зиёди бад нашавад. Зиёди бадам нашавад, бале. Хуб, кифоя аст устод? Бале, кифоя аст. Хуб. Агар лозим бошад боз як. Не, баса. Ана хуб, гӯшта гирифтем акун. Хуб. Гуфтем ки кубидаи булғорӣ. Бале, камакак аз
кубидаи булғорӣ. бале, кубидаи булғорӣ. ин хӯрок агар дар ҳамин айёми баҳор аст омода кунӣ агар устод. бале, хеле бомазза мегузарад дар ҳавои тоза. бале, хуб, акнун бояд гарчица. бале, камака гарчица ҳам илова мекунем. бале, хуб, ман ҳоло як мехоҳам пурсам аз шумо бисёр як саволи маъмулӣ аст. хуб, дар ҳама ҷо ин савол ҳаст ва манам мехоҳам ки фаҳмам. хуб, дар зиндагии ҳар як кас дар интихоби касбаш, мисол дар зиндагиаш умуман як нафаре пайдо мешавад ки раҳнамоӣ мекунад. бале, ва дар мисол дар интихоби касб бошад, як шавқ дар дил меандозад. ҳамун аз шумо кӣ буд аз айёми хурдӣ киро дидеду ҳамин интихоб кардед ҳамин касбро, касби актёрӣ, ва омадед ба донишкадаи давлати Фарҳанг ва санъат? хуб, шояд худат бори аввал мешунавӣ, шояд ба ҳамин хотир ин суолро ҳозир ба миён овардӣ, аммо ман қариб дар аксари барномаҳову дар аксари мусоҳибаҳоям ин нуктаро қайд карда будам. Рости гап, ман аслан аз замони бачагӣ шавқи ҳунарпеша шудан надоштам. Надоштед? аслан. хуб, бо роҳнамоии яке аз дӯстони падарам, гӯем акаи Суннатулло, ки дӯсти наздики устод Қурбони Собир ҳам мешаванд, ҳастанд. ва он кас аслан роҳнамоӣ карданд ки чӣ мешавад, ки яъне ба падарам гуфтанд ки чӣ мешавад ки аъзам яъне ҳунарпеша шавад. хулас ба ман гуфтанд падарам, аввал он қадар қабул накардам, чунки аслан дар зеҳнам набуд ҳунарманд шудан. хуб, чун падар мехостанд, баъдан қабул кардему омадем. ҳамагӣ 3 моҳ баъд аз дохил шудан 3 моҳ таҳсил кардаму тарки донишкада карда баромада рафтам. яъне дохил шудед моҳи сентябр, курси аввал ва 3 моҳ таҳсил кардед? то моҳи ноябр таҳсил кардам ва баъд рафтам. ва чун як сол гӯем ки оворагардиву хуб дигар кӯча ба кӯчаву дигар то як нафаре набошад ки раҳнамун насозад, аксаран ҷавонон ба корҳои беҳуда машғул мешаванд. хуб, сирпиёзро ҳам илова мекунем. хулас баъд аз як соли оворагардиву кӯчагардӣ, баъд як рӯз ба хулосае омадам ки беҳтараш рафта таҳсиламро идома диҳам. бале, ва боз ба донишкадаи давлати Фарҳанг? бале, баъд омадам назди устод Қурбон Собир, гуфтам мехоҳам ки яъне барқарор шаваму таҳсиламро идома диҳам. яъне устод аз ҳамун курси аввал, аз аввали дохилшавӣ дар курси устод будед? не, соле ки ман донишкадаро партофта рафтам, дигар муаллимон будан роҳбари курси. баъд вақте ки дуюм бора баргашта омадам, хуб, равған камакак, соус ва як 10-20 дақиқа мегузорем ки камакак дам хӯрад, ба худ биёяд. шогирди устод Қурбони Собир шудему ва дар зиндагӣ ҳоло ҳар чизе ки ба даст овардем бо шарофати устод аст албатта. бале, ҳамин гуна як қисмате буд дар рӯзгори мо. камакак монем барои бӯи? бале, барои таъми хуш карданаш лозим аст. бале, хуб, камакак ваям. бале, мурч. ин мурчам бисёр бӯи бомазза дорад, бӯи ҳуштиовар дорад. хуб, боз ба донишкадаи давлати Фарҳанг ва санъат? кофӣ аст. бале, омадем ва хушбахтона ин доф шогирди устод шудему. баъдан яъне ба ин касб меҳр бастем, чунки аз устод хеле вобастагии калон дорад. воқеан ҳам аз устод, яъне аз нафаре ки туро роҳнамоӣ мекунад. албатта. хуб, инам мепӯшем? бале, ина мегузорем, камакак дам мегирад.
خب اکنون کارتوشکا همین در خانه هم استاد شما خوراک آماده میکنید یا اینکه چه خیلی میشه؟ گاه اگر بکار. بله خب این آنهایی که کمک کلانترن میتوانیم که دو تقسیم کنیم برای آنکه در میان کارتوشکا ها برابری باشد. بله بله البته. خوب همین ما این را برای چی در تفدان در همین طبق تفدان آماده میکنیم چون که ما بعدا یک باره داخل تفدان میگذاریم. بله در همین شکلی که درست میشود. البته روغن این برای همون هر یک خوشتم کننده ای که ما میپرتیم در کارتوشکا چی میگن هم مزهش تیاد و هم در تنش نچسبد. بله خوب من حالا کمک سیر پیاز رو باید ریزه کنیم. بله یک چند دانه. امروز فعالیت شما رفته شده است در تئاتر اکادمیکی لاهوتی. بله خب به نام استاد لاهوتی. بله از سال 2009 این جانب. بله در همونجا فعالیت کردید. بله کار و فعالیت دارم. مشغول هم هستید سناریو نویسی هم میکنید. بله خوب گاه در وقتای خالگی فیلمنامه هم می نویسیم. چون که یک فیلم شما هم من فقط همون تبلیغاتش رو دیدم در فیسبوک، در شبکه اجتماعی فیسبوک، در اونجا هم نقش داشتید و هم بله سال گذشته اصلا سال 2022 بسیار سالی از همه سیر محصولی من بود گویم خطا نمی شود چون که هم در یک پروژه کلانی کیناستودیا که منظری شیرالی و نیکروز جلیلیان یک فیلمی را با نام انتقام نواربرداری کردن. من به حیث بازیگری نقش اساسی در اونجا بودم و نواربرداری ما یعنی تقریبا 50 روز دوام کرد. یعنی از همه پروژه کلان بود. یعنی گفتنید که روزایی که شما درس نمی اومدید ما رو درس نمیدادید در همون بله در نواربرداری فیلم بودم. ما نفهمیدیم. خوب بله و بعد از فیلم کیناستودیا انیقترش پیش از وی با همکاری با سوخت سینما داشتیم. یعنی در اونجا هم از روی یک فیلمنامه فیلم به نوار گرفته شد که خودم به حیث کارگردان حضور داشتم و در یک فیلم دیگر با نام آخرین سال نو بله که کارگردانش محیدین مظفر بود. در اونجا همگی یک بازیگری مرد بود یعنی یک نقش مرکزی بود که اونم به عهده من بود. اونم همین سال بله همه اینها در سال 2022 انجام یافتند و در برابر اینها مؤسسه دولتی تلویزیونی سفینه هم در کارگردانی عثمان یوسفوف یک فیلمی را از روی فیلمنامه بنده روی نوار آوردن که حالا شنیدم که فیلم قریب آماده شده است با همین زودی پیشکش تماشابینان می‌گردد. چون مؤلف همین فیلمنامه شما بله البته بلغاری سرخ هم مونه سبز سرخ رنگارنگ بگذار یک تا سبز هم باشه. بله هر کس موافق طعم و ذوقش. بله سفر داشتید با ترکیه. گفتگی برین این دو سفر هم که در سال 2022 یعنی و دو سفر هم که به خارج کشور داشتیم اینها هم یعنی در سال 2022 اتفاق افتاده بود. ما ماه ینور سفر داشتیم با 40مین جشنواره بین المللی فجر که در ایران بله در پایتخت جمهوری اسلامی ایران در شهر تهران برگزار شد. یعنی در آن فستیوال بسیار بانفوذ است. قریب از 100 کشور دنیا اونجا حضور داشتند. بله حضور داشتند و بعد از تهران با خواهش خود تدارکات فستیوال باز یعنی یک پرواز دیگر داشتیم به شهر مشهد. بله چون که زیاد میخواستن که نمایش فردوسی که از جانب تئاتر
استاد لاهوتی ما برای اجرا برده بودیم میخواستن که در خود مشهد هم اجرا شود نمک فراموش نشود نه نمک فراموش نمیشود خوب و بعد از بازگشت ماه اپریل در فستیوال تئاترهای جوجه ناغلو در شهر استانبول جمهوری ترکیه این فستیوال دایر گردید در اطراف ایجادیاتی یکی از درامنویسانی با نفوذ و بزرگ ترکیه تونجر جوجه ناغلو یعنی در این فستیوال تنها اثرهای ایشان اشتراک میکردن و ما هم یک نمایش رو با نام بومباست که استاد قربان صابر تهیه نموده بودند و در این فستیوال برده یعنی نشان دادیم اجرا داشته بله و اینم از روی نوارهایی که دیدم خوب پذیرفتن در اونجا در ترکیه بله البته و خود خانم جناب تونجر بعد از تماشای بومباست آمده واقعا هم خیلی صمیمانه اظهار تشکر نمود و قید کرد که او نمایش بومباست را در اجرای هنرمندان قریب که تمام دنیا دیده است اما این بار یعنی خیلی گویا که او را شفته و با یک دیگرگونی یعنی خیلی تعریف و توصیف هم کرد بله انا چیکار کنیم یگون لازم باز پیاز با من گفتم میگیرم این پیاز از این طرفش میگذاریم اینش ایده تو بود من راضی من موافق بله موافق خب اکنون میگذاریم داخلی تفدان بله و گوشت استاد گوشت که گوشت هر دوش برابر در بالای کартошка буна نه گوشت را алоҳида میگذاریم کартошка را алоҳида بله خوب من شما فهمیدم استاد بله آب گوشت از بالا میرود داخل کартошка اگر که رود بله خوب انا حالا اکنون گوشت را بگیریم میگیریم و میمونیم بالای این انا خیلی این مثل ستیک باری نه بله مثل ستیک بله اما در تفدان بله اما در تفدان در شرایط خانه البته بله فکر میکنم که بسیار باید کمک های میکردیم تمام بسیار بامزه میشود خب اون را میگذاریم بوی خوش میدیم بله خوش میدیم خب این باید در حرارت چقدر ایستد دوستان خب اگر 150 زیادتر هم باشد مشکل نیست بله تقریبا 30-40 دقیقه میگذاریم و بعدا میبینیم که چی حاصل میشود خب اینم میگذاریم داخل تفدان بله انا خیلی میگیریم مرحمت استاد شما شاید داری جرا ها ای وای این علاقه نمودش استاد بله نمودش خوب است اکنون مزهش رو نمیدونیم خوب بینندگان گرامی اکنون میگذاریم به قسمی چقدر که گفتیم خوریش بله تا آماده شدن خوراک ما میتوانیم که خوریش آماده کنیم انا برای خوریش با ما لازم است پمیدور و بودرینگ کبودی بله شلخه ها یعنی شلخه و خوب میتونیم استفاده بر ریحان بله ریحان و هر کس موافقه طعمش و این برای خوریش با ما لازم بله خب ما بودرینگ رو میگید و ما در شکل چارکنجه بله در شکل چارکنجه آماده میکنیم خوب ببینیم سال 2023 خب از اولی سال یک چند داشتید نواربرداری فیلم ها در یک چند تا شبکه اشتراک نموده بله خوب در کجا بودند فیلم هایی که بود با کارگردانی که بود میتونیم کم ترک صحبت کنیم خوب سال 2023 هم حالا که نیم نشده است خوب بد نیست خدا را شکر یک فیلم نامه بود اطراف روزگار مکتب بچه ها قصه میکرد و فیلمی اشتباه بود بله نقش اساسی بله و همگی چند روز پیشتر باز هم با سوخت سینما
як филми кӯтоҳеро гирифт ки атрофи гирифтани пораву порадиҳиву атрофи ҳамин қисса мекард ва қаҳрамони ман ки пора мегирифт дар охири филм яъне зиндонӣ мешавад. ба ҳамин хотир дигар муҳиддини музаффар тасмим гирифт ки мӯи сари маро кӯтоҳ кунад. яъне ин кор хеле кори хуб буд, кори арзишманд буд, яъне меарзид ки мӯи саратро кӯтоҳ кунӣ. чунки тӯли чанд моҳ қариб 1 солам шуда буд ки мӯи сари шумо бисёр устод дароз буд. бале ва замоне ки Некрӯз ва Манзар Некрӯз Ҷалилиён Манзари Шералӣ вақте ки филми Интиқомро мегирифтанд, ҳамин гуна маро вазифадор карданд ки бояд ба мӯи сарам нарасам ва тақрибан қариб ки 1 сол боз яъне мӯям яъне аз ҳад зиёд дароз шуда буд. ва бо анҷом ёфтани филму бо оғоз шудани ин филми кӯтоҳ ва баъд мӯи сара гирифтем. бале гирифтем. бале чунки медонанд аллакай ҳамкорон, ҳамкасбон, наздикон бале чӣ гуна буд. бале хуб, дар хонаам гуфтем ки шумо як омода мекунед хӯрок. баъзан хело кам ӯ ман намекунем. не ҳасту камтар. бале чунки аз хандаи шумо устод маълум аст ки бисёр хӯрокпазира. не ман воқеан ҳам гоҳо ба яъне ба истилоҳи дигар ки гоҳо ба хонаводаам ба ҳамсарам кӯмак мекунам. бале бахусус дар пухтани баъзе хӯрокҳо агар дасташ зиёд банд бошад. хуб, ин беҳтарин. ҳоло кабудӣ ва шулха. бале боз мехостам пурсам аз шумо тӯли ҳамун аз хурдӣ, аз ҷавонӣ, аз давраи ҳамун ба донишкада омадан, аз давраи ба театр омадан, ҳамун чӣ нақшаҳое ки доштед, орзуҳое ки доштед то имрӯз амалӣ шудаанд? хуб, албатта ки ҳамааш не, аммо агар як қисми аз онҳо ҳам ки амалӣ шуда бошад, ин ҳанӯз маънои онро надорад ки бояд мо орому бепарво бошем. зигаҳвора то гур дониш биҷӯй. ин хуб ҳамон аст дигар. гуфтем ки дар оғози кор бояд ба як кас чӣ мегӯянд пайравӣ кард. бале ҳамун кӣ буд дар ҷавонии шумо? ба кӣ пайравӣ мекардед? хуб, дар ин бора ҳам гуфтаҳои зиёд ҳаст. яъне куҷое хонда будам ки масалан хуб, бобои Сино аз кадом муридаш мепурсад ки кӣ шудан мехоҳӣ? мегӯяд ки мехоҳам ки ба мартабаи шумо бирасам. баъд бобои Сино мегӯянд ки хуб, ман ки мехостам фалонӣ шавам, Сино шудам. ту ки мехоҳӣ ман бишавӣ, кӣ хоҳӣ шуд? яъне мо дар зиндагӣ пайравӣ мекунем, аммо боз ҳам талош кардан дар кор аст ки пештар рафтан. яъне хубтар кор кардан. яъне ҳамаи он имкониятҳое ки шояд як замоне барои устодон даст намедод набуд, ҳоло ҳамаи шароитҳо ҳаст. имкони кор кардан зиёдтар аст ва талош кардан дар кор аст барои он ки корҳои хубу беҳтарро зиёдтар анҷом диҳем. бале хуб, бинандагони гиромӣ, анактун хӯришама камакак намак кунем. хуб, бале, албатта камакак намак ва тамом. мунтазир мешавем ки хуб, мехоҳам устод боз як чизи дигар пурсам. хуб, шумо мисол имрӯза ва ногоҳ рӯпарӯ мешавед бо Аъзам Розиқӣ ки 18 сола, 16 сола. ба ӯ чӣ тавсия медодед? воқеан ҳамин мавзӯъ ба хусус ҳамин савол ман намедонам, пас хеле рушд кардаӣ. ин савол бори аввал аст ва ман рости гап борҳо меандешидам да, агар дар зиндагии ман ҳамин гуна як табаддулоте намешуд, як касе роҳнамоӣ намекард ва ё ман
дубора бар намегаштам ба донишкада ва ҳоло қисмату тақдири ман намедонам ки буд чӣ буд намедонам ҳар чизе ки будам берун аз ин соҳа агар тасаввур кунам боз ҳам хеле яъне таассуфовар буд. яъне ман ташаккур мегӯям ба падари бузургворам, хуб ба акаи Суннатулло, ба устод Қурбони Собир, умуман ба ҳамаи онҳое ки хуб ҳарчанд корҳои зиёдеро ба анҷом нарасондем, ҳоло коре накардем, аммо ҳар чӣ ки дорем бо шарофати онҳо буд. ва ба он бачаҳое ки ҳоло дар сину соли 18 ва ё 20 сол пеши ман қарор доранд, айнан ҳамин тавсияро медиҳам, яъне ҳамин маслиҳатро медиҳам ки боз ҳам дар ғафлат намонанд. ҳоло мутаассифона аксари ҷавонҳо як ақидаи камакак нодуруст доранд. Ман зиёд мешунавам мутаассифона мегӯянд ки хондан чӣ дар кор, хондан лозим нест, хуб ё ки фалониҳо хондан чӣ шуданд. мо ҳеҷ кас ҳам ки нашавем, ақаллан барои фарзандони худамон, барои ҳамсари худамон, барои оилаи худамон, як барои фарзандон падари хуб, барои ҳамсар шавҳари хуб, барои ҷамъият манфиати мо мерасад. ва ҳамаи онҳое ҳам ки бо ман хатм карданд, масалан мо 17 нафар хатм кардем, ҳоло ягона нафаре ки ба ҳайси бозигари театру синамо кор мекунад, хуб манам. аммо аммо ҳамаи онҳое ҳам ки хонда будану ин мактабро гузаштанд, ҳоло дар зиндагиашон муваффақанд. мебинам ки як корҳои хуберо анҷом медиҳанд, паси корҳои хуб ҳастанд ва таъсири ин дарсҳо ҳамаш дар чашми онҳо бар алон намоён аст. бале, саломат бошед. хуб, бинандагони гиромӣ, акнун ҳамин хӯришам чӣ хеле ки гуфтем омода шуд. интизор мешавем ки ҳамун хӯроки моро ҳам омода шавад. ҳана акнун бинандагони гиромӣ, вақти ҳамун хӯрока як бор бинем ку омода шудааст аввал ё ин ки не. агар нашуд 40 дақиқа шуд, 40 дақиқа тафдона хомӯш кунем. яъне бале, дар ҳақиқат бӯе. бале, тамоми ҳамин студияи моро бӯи бисёр болаззати иштиҳовари ҳамин хӯрок гирифтааст. мехоҳам аз шумо пурсам, имрӯз дар ин бора ҳам гап задем ки шумо сценарий ҳам менависед. чӣ гуна аст ҳамун ояндаи кинои мо дар Тоҷикистон? хуб, чӣ гуна мебинед? хуб, акнун ин танҳо аз филмнома вобастагӣ надорад. яъне хуб, ин роҳи ҳалли пешрафтанам метавонем ки камакак суҳбат кунем. бале, яъне агар фикри шахсии ман пурсидан хоҳед, ҳамин аст. мо пеш аз ҳама фарз кардем барои он ки маблағҳои калон ҷудо шавад барои филмҳо, бояд мутахассисони варзида аввал бояд тарбият намоем. бале, масалан чӣ коргардон, чӣ наворбардор, чӣ рассом, чӣ пардозгар. ҳоло яъне мо аз пардозгарӣ ҳатто танқисӣ мекашем. масалан дар як мамлакати мо 1-2 нафар пардозгар ҳастанд, масалан дар филм, дар синамо, ки ин нигаронкунанда аст. яъне мутахассисон бояд аввал ба камол расанд, баъд маблағҳое ҷудо шаванд ки яъне филм сохта шавад. ана бинед бинандагони гиромӣ, устод медонед ин чӣ хел ҳамин вақте реза кардан чӣ қадар мулоим пухтааст, қариб ки фулқ шудааст. ҳамин ба даҳон мепартоию гуфти гапо об мешавад. бале, хуб, ман ина мебардорам. устод шумо боз чӣ мегӯянд, ҳамун орову торо дода наша худатон боз хуб бошад. бале, зеботар мекунед, чунки ин хӯрока чӣ хеле ки гуфтед бисёр шумо нағз мебинед. бале, намудаш боз зеботар шавад, зоҳириаш, чунки ҳамин мо мардуми тоҷик бисёр нағз мебинем. чӣ дар шӯрбо, чӣ дар ҳамаи хӯрокҳомон ҳам хел камакак дарборааш ҳаст. ин кам кам барои намуди зоҳириаш зебо шудан. хуб, ҳамин ана хуб, бинандагони гиромӣ, чӣ хеле ки гуфтем имрӯз будан дар меҳмонии мо устоди ман Аъзами Розӣ, ҳунарпешаи шинохтаи Ҷумҳурии Тоҷикистон.
ва барои мо омода кардан ҳамин хеле як хӯроки бомазза. Баъд номаша нагуфтем то ҳол, устод? бале, хуб, номаш хӯроки дӯстдоштаи аъзам. хӯроки дӯстдоштаи аъзам. ҳамин хеле номам гузоштем. ман намехоҳам ҳамин гӯшторо мо пинҳон кунем. бале, чӣ хеле ки гӯштҳо ҳамон рафтан поён. поён. аммо чӣ хеле ки шоҳид шудан, дидан ки бояд чӣ хел пазад, чӣ хел бояд пухтан лозим ҳамин хӯрока ки ҳамин хел болаззат, ҳамин хел ба мазза ҳоло начашидему, аммо аз намудаш аммо бӯи бамазза дорад. хуб, бинандагони гиромӣ, вақте аз ҳама муҳим барномаи мо аст, бо мо бошед, мо акнун маззаша мечашем. бинандагони азиз, акнун мечашем. Марҳамат, шумо аввал. Не, чун хӯрокам албатта якҷоя омода кардем, аммо идеяи ман буд. бале, ба ҳамин хотир аввал шумо чашед. медонед дӯстон, ин барномаи мо бисёр барномаи хуб аст ки ман якчанд бор гуфтам. албатта дар ин ҷо мо меҳмонро даъват мекунем, меҳмон барои худаш хӯрок омода мекунад, мо мехӯрем ва меҳмонро боз гусел мекунем. хуб, беҳтарин барнома. албатта, марҳамат дӯстон. хуб, шумо ки устодед гиред. не, қабул аст, бифармоед. қабул аст, саломат бошед. хуб, ҳамон ба гуфти шумо мекардем, агар чени даҳон, ҳа? аҳа. ва пухтааст. устод, марҳамат. гап нест. бисёр барои чӣ гӯшт намехӯред? чунки шумо аз оғоз баъд дар авҷ гӯшта истеъмол мекунед. албатта. Не, муҳим ки омода шудааст, пухтааст. ин аз ҳама муҳимаш ҳамин. дар ҳақиқат бисёр бомазза аст. баъд аз гӯшт мегӯянд ки хӯрдани хӯриш бисёр фоида дорад. хуб, акун хӯриш ин як хӯриши оддӣ, содда, аммо ина ҳар кас метавонад ки омода кунад. ин хӯриш чирак таровати тоза мебахшад. баъд аз гӯшту равғаниву ино, хуб, дигар истеъмоли инам ба маврид аст. бале, саломат бошед, хуш омадед. бисёр болаззат. ман намедонам шумо худатона чӣ хел дошта истодаед дар назди чунин як хӯроке. ман ҳамун замони пухтани хӯрок аллакай сер шудам. одатан ошпазҳо ҳамин гуна як одат доранд, медонӣ не? ошро мепазанд, ба мардум тақсим мекунанд, аммо худашон дигар иштиҳояшон баста мешавад. тамошобинини гиромӣ, ин чӣ хеле ки гуфтем, устод, бисёр як хӯроки болаззат, хӯриши болаззат омода намудам барои мо. Саломат бошед устоди азиз, ки даъвати маро пазируфтед, рад накардед, омадед ба барномаи мо. вақти муҳими худро ҷудо кардед барои ман, барои барномаи лазиз. саломат бошед. чӣ таманниёт доред барои бинандагон? барои бинандагон фақат як таманно дорам. хуб, ки болотар аз ин дигар ҳеҷ чиз вуҷуд надорад. бале, ин саломатӣ аст. бале. мехоҳам ки ҳамеша саломату сарбаланду комёб бошанд. ҳамеша бо телевизиони Сафина бимонанд. саломат бошед устод. манам аз фурсати муносиб истифода бурда ба ҳамаи тамошобинони телевизиони Сафина барои мардуми ҷумҳурии Тоҷикистон таманнои онро дорам ки мехоҳам дар хонадонашон хушбахтӣ бошад, ҳамаи онҳо саломат бошанд, сарбаланд бошанд ва ба шумо устоди азиз дар фаъолияти эҷодиятон комёбӣ мехоҳам ки ҳамавақт муваффақ бошед. сипос. хуб, бинандагони азиз, ин барномаи лазиз бо Отахони Аловуддин буд. хайр, то барномаҳои оянда.